акбару дӯстонаш тасодуфан аз назди аквапарк мегузаштанд ва дарвозаи бозро дида вориди он шуданд. вақти онҳо омад кард имрӯз ин макони тафреҳ ройгон ба хоҳишмандон хизмат мерасонад. баъдан дари он барои чанд ҳафта то омӯзиш додани кормандон, таъини раҳбар ва муайян кардани нархи хадамот баста хоҳад буд. мо омадаем ки сохтмон буд, тамом шуд, гузаштем. як модам маем дуромадам ҳамиса. кай ҳаво гармай хеле хирсандем ки хали ҷои соз дар ватани мо ҳам ҳуй шуд. Спортсмен акробатика. Ва акробатистем. Шогирдо вада аси чи шогирд манҷа бачо кам-кам обозӣ карда истодам. Чодаш моро таклиф кардам ки биёед. Мо омадем инҷа обозӣ карда истодам. парки обӣ бояд соли 2004 ба истифода дода мешуд, вале ширкати туркияи паймонкори сохтмон аз идомаи корҳои бунёдӣ даст кашид. маблағро барои анҷоми сохтмони ин макони тафреҳӣ соли гузашта пайдо карданд. масъулияти сохтмони аквапарки чандин сол бекор хобидаро як ширкати итолиёӣ ба ӯҳда гирифт. дар шаҳрдорӣ мегӯянд ба хотири риоя шудани ҳамаи меъёрҳои ҷаҳонӣ вобаста ба бехатарӣ авлавиятро барои бунёди аквапарк ба ширкати хориҷӣ доданд. дар душанбе як аквапарки дигари хусусӣ низ кор мекунад, аммо парки обии нав бузургтар аст. дар ин ҷо аттраксионҳои обие насб шудаанд ки дар тафреҳгоҳҳои дигари тоҷикистон дида намешаванд. территорияи аквапарки мо дар ин ҳол 2 гектар мебошад ва 7 горкаҳои калон ҷойгир шудаанд. дар ин ҷо аз ҷумла қисми зиёди инро зонаи кӯдакон ташкил медиҳад ва ҳар рӯз тақрибан то 1000-1500 одамро қабул карда метавонанд. дар шаҳрдорӣ умедворанд ки аз ҳисоби аҳолии 1 миллион нафарии пойтахт харҷи аквапаркро ба зудӣ бароварда карда як парки обии дигар бунёд мекунанд.